Новое радио. Новое радио, новое, новое радио. Дуруд мегӯем ба нафароне, ки нав ба мавҷи радиои Нав пайваст шуда истодаед. Ин лаҳза, чун ҳамешагӣ, бо шумо ман, Зарнигори Рустам, барномаи шомгоҳи бетанаффус, ва ин шом дар меҳмонии барномаи мо қарор доранд яке аз сарояндаи хушсадои тоҷик, бонуи ҳунар Ҳабиба Давлатова. Ҳабиба Давлатова, шуморо мо ба радиои Нав хушомадед мегӯем. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Нахустин саволе, ки чун анъана мо барои меҳмон пешниҳод мекунем, ва худи шумо дида истодаед, барномаи мо дар вақти шом аст ва мехоҳем фаҳмем, ки шоми шумо одатан чӣ хел сар мешавад, дар куҷоҳо, як шоми муқаррарӣ барои шумо вақти шом кадом аст? Ҳамон замоне, ки корҳоятон ба итмом мерасад, ё ҳамон замоне, ки торик мешавад? Чӣ гуна омад, дар куҷо, чӣ хел шомро истиқбол мегиред? Шом аз соати чанд барои шумо вақти шом аст? Айни замон, чӣ хеле мегӯянд, ҳозир вақти рӯза аст. Хуб, моҳи шариф аст. Моҳи шарифи Рамазон аст. Ба мисли ҳамаи мусулмонон вақти шом шомро мекушоем, вақти шом. Дар хона? Дар хона ҳастем. Бо аҳли оила? Бо аҳли оила. Вақтҳое мешавад, ки ёру дӯстон ба хонаи худашон даъват мекунанд. Барои ифторӣ? Барои ифторӣ. Ин ҳам беҳтарин муносибатҳои хешу таборӣ, дӯстиро наздик мекунад. Ва мегуфтед барои шунаванда, нахустин қадамҳои шумо, умуман таърихи ба саҳна ворид шудан, ба саҳна омадан, сароянда шудан аз шумо чӣ гуна буд, чӣ хел оғоз шуд? Каме дар ин бора нақл мекардед. Ҳамаи мухлисони ман медонанд, ки ман пеш аз сарояндагӣ рақс мекардам, раққоса будам. Ва то солҳои 2003 ман дар ансамбли Ҷаҳоноро рақс мекардам. Баъдан соли 2003 ба сарояндагӣ шурӯъ кардам. Сабаб чӣ шуд, ки шумо ҳунари рақсро тарк кардед, ба сарояндагӣ гузаштед? Ростӣ, сарояндагиро ин қадар ҳавас надоштам, чӣ хеле ман рақсро ҳавас доштам. Баъзе вақтҳо бо ҳамроҳии духтаро, ҳамкороям бишта сурудхонӣ мекардем ва ба ман мегуфтанд, ки чӣ қадар садои хуб дорӣ, барои чӣ ҳофиза намешавӣ? Маслиҳатҳои устодонро гирифта, баъдан ба сарояндагӣ шурӯъ шурӯъ кардам. Бештар киё шуморо дар ин роҳ дастгирӣ карданд? Апаи Сафаргул Юсупова аввалан. Ки аввалан боре ки маро ба рӯи саҳна бароварданд, апаи Сафаргул Юсупова ҳастанд. Эҳсоси шумо нахустин маротиба, вақте ба саҳна баромадед, ҳамчун раққосаневу ҳамчун сароянда, чӣ гуна буд эҳсоси шумо? Шояд ҳаяҷон фаро мегирифт? Ягон ҳаяҷон надоштам. Шумо ба саҳна одат карда будед? Бисёр ба саҳна одат карда будам. Хуб, аз нигоҳи шумо, ба санъаткор, махсусан сароянда, рақсида тавонистан, махсусан дар санъати муосири тоҷик, ин муҳим аст ё ки не? На ҳар санъаткор метавонад, ки бирақсад. Ҳам бирақсад, ҳам бихонад. Хеле духтарои худамонам ҳастанд, ки дар вақти хондан мерақсанд, аз он ҷумла ман ҳам. Аз он ҷумла шумо. Бештар ба чӣ илҳоми шумо баланд мешавад ҳангоми сароидан? Дили шумо, ки бисёр сароед ё ки бештар бирақсед? Ҳозир дар сароидан. Ҳозир дар сароидан. Бале. Умуман, Ҳабиба, ба фикри шумо, барои зан сароянда шудан чӣ мушкилиҳо дорад ва чӣ афзалиятҳо дорад, ҳамчун нафаре, ки шумо дар ин соҳа аллакай чанд сол боз заҳмат мекашед, ба нигоҳи шумо? Аз оҳи вазнин фаҳмидан мумкин, ки бисёр душвор аст, не? Бале, ҳар як кор, ҳар як касб мушкилии худро дорад. Мешавад, масалан, ҳолатҳое дар зиндагӣ, ки то ҷое ба дили шумо мерасад, як қарор мекунед, ки дигар тамом, бас, намесароед, лекин боз чизе ҳаст, ки намегузорад, ки тарк созед саҳнаро? Мешавад ҳамин гуна ҳолату? Шудааст, ки масалан пушаймон шуда бошед? Не, то ҳол пушаймон нестам аз касби худам. Хай, баъзан вақтҳо мешавад, монда мешавам ва мегӯям, ҳамин кай мебошад, ки ман дигар ҳамин дар хона бошаму ба ҳамин давудави сурудхониву ҳамин чизҳои дигар шурӯъ накунам. Хаста? Хаста мешавам. Баъзе вақтҳо мешавад ин хел рӯзо. Анами як офарида шудани суруд, як тарона дар давоми чанд муддат тайёр мешавад, чун шумо бо ин кор машғул мешавед? Ин аз чӣ вобастагӣ дорад? Ва умуман, дар вақте ки шумо сурудҳои нав офариданӣ мешавед, бо кадом оҳангсозҳо ҳамкорӣ мекунед? Аз суруд ҳам вобастагӣ мекунад. Агар ки суруд ба ман хело маъқул бошад, ман бо музиканти худам, мусиқанавози худ, мусиқанавози худам, яъне Фаридуни Ризо, шишта маслиҳат мекунем ва он касам, ки мисол аранжировщики нағз ки ҳастанд, дар муддати кӯтоҳ тайёр мекунад. Матн чӣ? Матн? Матнро бисёр вақтҳо Фаридунҷон худаш Шоирҳоро файрод мекунад, бо ваё маслиҳат мекунад, худаш шеърҳоро интихоб мекунад, баъдан ба ман пешкаш мекунад ва ба интихоби Фаридун ман ҳам розӣ мешавам ва тайёрӣ ҳаст. Масалан, мешавад ҳолатҳое, ки ба шумо матнро пешниҳод карданд, лекин шумо мехоҳед, ки баъзе ҷойҳояшро тағйир диҳед? Баъзе матнҳоро тағйир медиҳам, баъзеашро кам аст, ба кам аст. Яъне аз ин бармеояд, ки матнҳо ба шумо писанд меоянд. Беҳтарин. Хуб, садои зинда. Вақте ки шумо баромад мекунед дар ягон маросим, чорабинӣ, бештар чиро меписандед? Фонограмма, садои зинда? На он қадар фонограммаро меписандам. Хуб. Барои ки мухлисони ман маро зиёдтар аз рӯи садои зинда мешиносанд ва ба тӯи маросимҳое ки меравам, фонограммаро на он қадар пешниҳод мекунам, барои ки ман бисёртар зинда месароям. Зинда месароед, ин беҳтарин. Гуфтаи ин тасдиқҳо, ҳозир худи шумо зинда месароед? Месароед? Месароям. Марҳамат. Барои мухлисон, махсусан аз Ҳабиба Давлатова. Дар радиои Нав бо садои зинда. Марҳамат. Ташаккури зиёд баҳри мухлисони азизам, суруди навамро мехонам. Марҳамат. Аз рӯзи аввал рабудаи қалби мара, рӯзу шаби ман ба фикри ту мегузара. Белавзӣ накун, биё бигӣ дасти мара. Ин лаҳзаи умри мо чӣ зуд мегузара. Бо ёди туям, э бача, ки данғара. Афсӯс, ки намефаҳми ғаму дарди мара. Ту ҳастӣ дар баракум, ту ҷону ҷигаракум, машав ту бедаракум, бишав тоҷи саракум. Беҳтарин. Бисёр садои маҳин форам доред, ки гӯшҳоро медонед, гӯё ки маҳз мекунад. Саломат. Бо шуниданаш. Ва барои чӣ бачаи Душанбе не, бачаи Хуҷанд не, бачаи ягон ҷои дигар не, бачаи Данғара? Ин суруд қофияш ба ҳамин чиз ҳам туғри. Қофия шуд ҳам барои қофия ҳамин. Туғри шуд. Аҷоиб. Хуб, як суруди дигар доред бо ном Бачаи нодон. Умуман, вақте ки сурудҳоро шумо меофаред, матни ана ҳамон сурудҳо ба ҳаёту зиндагии шахсии шумо наздикият, вобастагӣ доранд ё не? На ҳамааш. На ҳамааш. На ҳамааш. Барои ман бисёртар хости дили мухлисонамро месароям. Беҳтарин. Бисёр ҳастанд мухлисое, ки мегӯянд, барои ман суруд хон, барои зиндагии ман хон, барои пешниҳод мекунам. Ман хости дили мухлисоро мехонам. Ки онҳоро, дили онҳоро наранҷонед. Бале. Ин ҳам беҳтарин аст ва бояд гуфт, ки дар ана ҳамин суруд, махсусан Бачаи нодон, ман фикр мекунам, ки аз чӣ бошад, ин суруд ба ҳаёту зиндагии шумо вобастагӣ дорад? Не, ин суруд ба ҳаёти ман Надорад. вобастагӣ надорад. Ин сурудро ба ман Фаридуни Ризо пешниҳод кард ва гуфт, ки беҳад суруди нағз аст, агар пешниҳоди мухлисон кунӣ, ин ҳатман ҷои худро ҷои меёбад. худро меёбад ва ин ҳамин хел шуд. Беҳтарин. Азизон, идома дорад барномаи мо. Пас аз шунидани таронае аз Ҳабиба Давлатова барномаро мустақиман идома медиҳем. Саволҳои худро метавонед ба рақами Вайбер ирсол намоед: 55 00 55 955 дар мавҷи Нав. Хайр мегӯем ба ҳамаи он нафароне, ки дар мавҷи Нав ҳастед. 95,5 FM, барномаи шомгоҳи бетанаффус. Ин лаҳза бо шумо ман, Зарнигори Рустам, ва албатта меҳмони ин шом Ҳабиба Давлатова, сарояндаи хушсадои маҳбуби тоҷик. Бори дигар шуморо ба радиои Нав хуш омадед мегӯям. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Умедворам, ки хаста нашудед. Не, хаста нашудам, саломат Беҳтарин. бошед. Хуб, дар зиндагӣ ҳамаи мову шумо бо ҳастӣ, ёр, дӯст, нафароне, ки моро иҳота мекунанд, ҳаёти моро пурраву комил мегардонанд, зиндагӣ моҳияти дигар дорад. Шумо ба хиёнати ёр, дӯст, ҳамкор чӣ гуна ҷавоб медиҳед? Умуман буд дар ҳаёти шумо? Шумо бахшида метавонед ё ки не? То ҳоло хиёнатро на аз дӯст, на аз оила, на аз надидед? Надидам ва намехоҳам дидан. Агар ки шавад, шояд ман намебахшам. Намебахшед? Намебахшам. Ба фикри шумо? Намебахшам, ба фикрам не, аниқ намебахшам. Аниқ намебахшед, медонед, беҳтарин. Шояд медонанд, ки намебахшед, барои ҳамин хиёнат Барои ҳамин хиёнат намекунанд. Шояд аз ин лиҳоз. Ва вақте ки ғамгин мешавед, вақте ки гӯё ба назаратон дунё торик менамояд, чӣ кӯмак мерасонад ба шумо, ки дубора ба ҳаёт дилгарм шавед, дубора ба эҷодиёт дилгарм шавед, дубора боз ҳаёти зебои худро пеш баред? Чӣ дилгарм месозад? Дар ҳамин лаҳзаҳо ман як-ду суруд худам ҳам тайёр кардагиам аз оҳангҳои худам ва агар ки хаста бошам ва зиқ бошам, фақат ба сурудан овора мешавам. Мисраe аз онҳоро суруда метавонед? Бале. Марҳамат. Аз ту дурам, ваҳ чӣ шодам, дари дил ро ман кушодам, ту дубора омадӣ боз, ба ту ман ҷой надодам, ту пушаймон мешавӣ, оҳ, надиҳам туро дигар, ту пушаймон мешавӣ, оҳ, надиҳам туро дигар. Беҳтарин, садоятон хаста набошад. Ва мухлисони шумо низ ки гӯш карда истоданд, умедворам, бовар дорам, ки бисёр ҳаловат бурда истоданд. Зеро иҷроиши зинда эҳсос мешавад, ки зинда аст, дигар аст, самимӣ аст. Дар ёд доред охирин бор кай гириста будед? Масалан, ба табиати зан хос аст, ки чун мегӯянд, давоми як моҳ ақаллан як бор гиря накунад, худро сабук эҳсос намекунад. Охирон бор чӣ қадар гирияи аз таҳти дил ва гирияи ғамгини ман дар рӯзи ҷанозаи шодравон Баҳром Ғафурӣ буд, ки чӣ қадар сахти бад сӯзиши диламро ҳамон ҷо эҳсос кардам ва чӣ қадар сахт ва бисёр ҳамон вақто буд, ки гиря мекардам ва баъдан дигар. Яке аз ҳунарманди маҳбубу беҳтарини тоҷик будан шодравон. Ва шумо имрӯз вақте ки номи ин ҳунармандро ба забон гирифтед, мехостам ки бипурсам, имрӯзҳо бо кадом санъаткорони тоҷик шумо дӯстӣ доред ва дӯстӣ мекунед? Бо ҳамаи санъаткоро аз аввал дӯстӣ дорам, то ҳол дӯст ҳастам ва дӯстиамро давом медиҳам. Дӯстиҳо мусоидат мекунад инчунин ба пешравии фаъолияту кори эҷодии шумо? Бале, баъзе сурудҳо, баъзе шеърҳое мешавад, ки пешниҳоди санъаткороам мекунам ва баъдан аз онҳо маслиҳат ҳам мепурсам, ки як як фикри нав пайдо мешавад, сабаб мешавад ва таронао фарида мешавад. Дар кадом вақт шумо дурӯғ мегӯед? Дар кадом вақт? Дар вақте ки агар сахти бад тарс дар дилам ҷо гирад, ба аз тарс шояд дурӯғ гӯям. Танҳо аз тарс? Танҳо аз тарс шояд дурӯғ гӯям. Хел ман дурӯғгӯиро нағз намебинам. Хуб аст. Ва бояд кам бошад. Мегӯянд, ки бе дурӯғ намешавад, валекин бигзор, ки кам бошад. Ҳар як нафар ҳунарманд суруд, тарона, шакл, услуби эҷоди худро дорад. Вақте ки шумо онро ба тамошобин ё мухлис пешниҳод мекунед, аз ҳар ҷиҳат аллакай ба назар мерасад баёни фикр ва он на ҳамеша мусбӣ аст. Шумо нисбати кору фаъолияти эҷодии худ танқидро, яъне критикаро чӣ хел қабул мекунед, чӣ хел нигоҳ мекунед, чӣ хел муносибат мекунед ба он? Нағз намебинам танқид карданро. Ва ин чизҳои қадар вақте мегӯянд, ҳамин суруди шумо безеб аст ё ки нодуруст аст, шумо ҳамин танқидро гӯянд дар шабакаҳои иҷтимоӣ як нафаре навистааст, на? Чӣ хел қабул мекунед? Ғамгин мешавед, меранҷед? Шояд ғамгин шавам, барое ки то ҳол ягон кас нагуфтааст ба ман, ки ин сурудат ба мо писанд наёмад. Беҳтарин, бисёр нафари хушбахт. Ҳеҷ гоҳ хиёнатро надидид, ягон танқидро надидид. Ин хелашам мешудааст нахустин меҳмон. Беҳтарин. Саломат бошед. Ва пас аз шунидани таронае аз Ҳабиба Давлатова барномаро идома медиҳем. Шомгоҳи бетанаффус бо шумо ман Зарнигори Рустам ва ин шом меҳмони мо сарояндаи хушсадо маҳбуби тоҷик Ҳабиба Давлатова. Бори дигар хуш омадед ба радиои Нав. Ташаккур. Шоматон ба хайр бошад. Саломат бошед. Ва мехостем ин лаҳза аз шумо пурсем, ки дар ҳаёти санъаткор, махсусан ҳунарманд, ҳолатҳои ғайричашмдошт ё аҷоиб бисёр рӯй медиҳад. Масалан, пеш аз ба саҳна баромадан ё ки ҳангоми дар саҳна будан, ҳолатҳое ки шумо интизор набудед, тасодуфан, ногаҳонӣ ва ё ки аҷоибу хандовар буд. Шумо яке аз онҳоро аз ҳаёти худ гуфта метавонед? Ки шояд дар саҳна бо шумо рӯй дод ё ки пеш аз ба саҳна баромадан, намедонам. Буда мегуна ҳолату? Ё ки шумо рафтед ба ягон маросим, бисёр сахт саросима будед, либоси анамун ҷашнвораро ба бар кардед, лекин пойафзол аз хотир баромад. Шуда Шудааст ҳамин гуна ҳолат? Худе ки дар ҳамин ҳолат шумо ҳамроҳи ман будед. Воқеан? Воқеан буд, буд. Буд ки ба маросими тӯй чӣ қадар саросима мерафтам. Гуфти ҳамин шумо ки бо тапочка домашний кати баромадагӣ рафтагиам, аз ними раҳ гаштагиам бо. Барои ана ҳамун махсусан пойафзол. Пойафзол. Аз роҳ гашт. Бале. Намешуд ки бо ҳамун куртаи дароз бо пойафзоли хонагӣ? Агар ягон пойафзоли берунравак мебуд, шояд мешуд, не ки вай домашний буд, даруни хона ҳама хе давида баромадагим. Саросема будед. Саросема. Фаҳмидан мумкин. Нисбат ба кор бо, гӯем, асбобу анҷомҳои мусиқӣ чи, масалан, бо ноқил ё ки баландгӯяк, шудааст ки, масалан, суруд хонда истодед ва яке ноқил канда шуд, шояд шумо баъдан зинда сароидед ё намедонам, бе баландгӯяк сароидед? Ин хел ҳолатҳо ҳам шудагӣ ки дар тӯи Мушкил буд? Дар тӯи свет мурд. Аҳа, барқро хомӯш кард. Барқро хомӯш ки кардан, бе микрофон сароидагиам. Як 20 дақиқа. 20 дақиқа? Бале. Ва шуморо шунида тавонистанд? Ин кадоме пеш, ҳамун кадоме дар пеш будам ва ҳамно шуниданд. Вай арӯс домод мана шунидагӣ нестанд. Шунидагӣ нест. Муҳим шумо сароидед. Муҳим ман сароидам. Мардум ки рақс мекарданд, навозиши тавлаку доира буд. Барои ҳамун гуфтам Медонанд ки ки шумо суруд ман рафтед. накунед ки бечораҳо малол мешаванд. Бале. Бале, ҳар ҳолат воқеан ба вуҷуд омаданаш мумкин аст ва боз мехоҳем аз худи шумо фаҳмем ки аз ҳама саволи бисёре ки ба шумо медиҳанд, шояд дар маросимҳои тӯӣ, шояд дар он ҷойҳое ки шумо баромад мекунед ҳамчун ҳунарманд, мухлисони шумо аз ҳама саволи бисёр ки ба шумо медиҳанд, ин кадом аст? Аз ҳама саволи бисёр ба ман медиҳанд: шавҳар дорӣ? Ва шумо чӣ ҷавоб медиҳед? Ман росташро мегӯям, мегӯям, бале, шавҳар дорам. Ба фикри шумо, чаро ин қадар махсусан ҳамин саволро медиҳанд ба шумо? Намедонам, вай шояд ҳаёти шахсии шумо Намедонам. бисёр ҷолиб аст барои онҳо. Шояд. Намедонам. Аз оилаи худ ягон чӣ гуфта метавонед? Чанд фарзанд доред? Бале, се духтар дорам, соҳиби се наберача ҳастам. Се набера ҳам Се набера доред? ҳам дорам. Худо ба шукр. Аллакай. Бисёр биби ба давлат, лекин ба шумо вақте нигоҳ мекунӣ, ба биби гуфтан забон намегардад, чун ҷавонед, бисёр ҷавон ҳастед. Яъне ки барвақт оиладор шудед? Барвақт оиладор шудам, набераҳоам тезтар шуданд. Ба дунё омаданд. Ба дунё омаданд. Набера. Аҷоиб буд. Рости гап, барои ман навгонӣ ҳастед. Хуб, ягон фарзанди шумо шояд дар дил доранд, нақша доранд касби шуморо интихоб кунанд агар, ё ки шавқ дошта бошанд, шумо дастгирӣ мекунед ё ки не? Барои он ки ҳар дузандае ки ман медонам мегӯяд, не, ман намехоҳам духтари ман дузанда шавад, касби мушкил. Ё ҳар табибе мегӯяд, бисёр касби масъулиятталаб, не, касби дигарро интихоб. Шумо чӣ, дастгирӣ мекардед ё ки дар дигар касб бошад беҳтар аст? Нашудааст то ҳол ки ягон фарзанди ман касби маро интихоб карда бошад ва ё ки Барои чӣ? ё ки Бисёр сахт мақсад дӯст медоранд ё ки Не, ҳатто ҳам дар фикрашон ҳам намебарад, ки вайҳо ба мисли ман на сароида метавонанд, на рақс карда метавонанд. Вақте ман ба вайҳо нигоҳ мекунам, мегӯям, шумо ба фикрам ки фарзандои сароянда нестед, ки на рақс карда метавонед, на суруд хонда метавонед, ва дар дилашон ҳам нест ин хеле. Ҳамин истеъдоди шумо, яъне, ба онҳо нагузаштааст, нарафтааст? Не, истеъдоди ман ба вайҳо нагузаштааст. Чӣ машғулиятҳои дӯстдошта доранд, ки шумо мебинед, ҳайрон мешавед, дар шумо набуд, дар онҳо ҳаст? Духтари калониам табиб аст. Табиб ҳастанд? Дар беморхонаи Истиқлол кор мекунанд. Дуюм духтарчаам дузанда аст. Хай, бо оилаҳои худошон, ино зиндагии худошон қатъи. А духтарчаи майдакиам ки ҳоли синфи 5 аст, вай ҳоли зиндагиё дидагӣ нест, вай дар дил фақат завқи стюардесса шуданро дорад. Вай Дар фақат фазо парвоз мехоҳад ки кардан. Дар парвоз бошад, а. Дӯст медорад Дӯст парвоз. медорад. Дар ҳаёташ буд парвозҳо? Бале, ман ҳамроҳи худам вай бисёр бурдагиам ва ҳар ҷо. Чун мегӯянд ку ба хурдтаракӣ бисёр шараф ёб мегардад, ки фарзанде аз ҳама хурдӣ дар ҳама ҷо бештару бештар иштирок дошта бошад. Беҳтарин. Шумо гуфта метавонед, ки нақшаҳои ояндаи наздики пешниҳоди консерти шумо ба мухлисон, ҳамин гуна нақша доред ё ки бо пешбурди маросимҳои мардумӣ машғул шуданед? Ба консерт ҳам насиб кунад, тайёрӣ мебинем, пешниҳоди мухлисон мешавад консерт. Чӣ сабаб мешавад, ки масалан шумо бисёр фармоишото доред барои гузаронидани маросимҳои мардумӣ ва ҳамин вақти шуморо мегирад ва шумо наметавонед сурудҳо омода кунед, ба консерти худ тайёрӣ динед? Сурудҳоро ҳам омода мекунем, ҳам ба тӯйҳо ҳам меравем. Ба ҳамаш чӣ хел мегӯянд, успеть мекунем. Беҳтарин. Ба тӯйҳо ҳам меравед. Шудааст, ки масалан ройгон хизмати мардумро ба ҷо оварда бошед ё ки бояд ҳатман пардохтӣ бошад? Ҳаст ҳамин гуна ҳолатҳо? Не, хеле бисёр шудагӣ. Бисёр. Бисёр шудагӣ, ки бепулам гузарондагием. Ҳунарнамоии ройгон. Ройгонро дӯст медоранд ку. Бисёри мухлисонам занг задагианд, шояд мегуфтам, ино маро месанҷанд ё ки ягон вай, мегуфтам, мо пул надорем, шумо метавонед тӯи моро гузаронда, апаҷон? Мегуфтам, метавонам, чӣ ба не, ба ҷону дил. Фикр мекардам, шояд ва ё шӯхӣ мекунанд, шояд маро месанҷанд, ки дар ҳақиқатан хеле ҳолат шудагӣ аст, ки бепул тӯйшона гузарондагием. Ва шумо меред, мебинед, ба ҳамун фазои тӯйхона мебинед, мефаҳмед аз нигоҳ, ки онҳо доро ҳастанд доро ё ҳастанд не? Ё не, бале, мефаҳмам. Мувофиқ омадааст ба гуфтаҳояшон, ки ройгон хизмат кунед? Бале. Мувофиқ аст. Мувофиқ аст. Камбағал ки будан, бепул ройгон гузарондагиам. Агар минбаъдам хел дархост шавад, қабул мекунед? Агар ба шарти камбағал бошанд. Дар ҳақиқат. Дар ҳақиқат камбағал бошанд, мегузаронам. Дастгирӣ мекунед. Дастгирӣ мекунам. Беҳтарин. Бале. Зинда бошед. Таманниёти шумо ба шунавандагони Радиои Нав, таманниёти шумо ба мухлисони худатон, ки садои шуморо мепарастанд, гӯш мекунанд, ҳаловат мебаранд, чӣ гуфтанио доред? Аввалан, ба ҳамаи мухлисони азизам ва шунавандагони Радиои Нав фарорасии идро табрик мекунам ва баъдан ба ҳамаи мухлисонам ва шунавандаҳо тани сиҳату умри дарозу хонаи ободро таманно дорам. Сарбаланду хонаобод бошанд. Зинда бошед. Ва ман аз номи худам, аз номи кормандони Радиои Нав, барои он ки фурсати қимати худро дариғ надоштед, меҳмони радио будед, омадед ва махсусан дар ин рӯзи идона барои радио бисёри миннатдорӣ, сипос баён мекунам. Дар зиндагӣ хушбахтӣ, саломатӣ, дар корҳои эҷодиятон муваффақият, парвозҳои баланди эҷодӣ, дастовардҳои навро ба шумо таманно дорам. Ташаккури зиёд, шумо ҳам саломат бошед. Аз шумо ҳам хурсандам, ки маро ба инҷо даъват намудед. Саломат бошед. Саломат бошед. Ба шумо ҳам ҳамаи хушиҳои зиндагиро таманно дорам. Зинда бошед ва Ташаккур. умедворем, ки ин ҳоло оғоз аст ва оянда боз шуморо даъват мекунем ва меҳмони мо хоҳед буд. Бале. Хуш омадед бори дигар. Саломат бошед. Зинда бошед. Азизони дил, ин буд барномаи шомгоҳии бетанаффус. Давоми ин муддат бо шумо будам ман, Зарнигори Рустам, ва ҳамчунин ҳунарманд, бонуи ҳунар, бонуи хушсадо дар санъати тоҷик Ҳабиба Давлатова. Ана ҳамин ҷо барномаро ба анҷом мерасонем. Ба шумо рӯзҳои дар пеш истодаи истироҳатиро ман таманно мекунам, ки бо хушӣ хотирмон паси сар гардонед ва дар ҳафтаи нави корӣ боз дар барномаҳои мустақим бо шумо ҳам суҳбат хоҳем шуд. Дар мавҷи Нав бошед. Новое радио. Yeah. Новое